хуб будан ба мисли фақир будан аст. ҳеҷ кас одам ҳисоб намекунад. ҳар мушкиле ки ба сарамон меояд санҷишест аз ҷониби Парвардигор. аз бадтарин гузашта беҳтарин оянда бисоз. беҳтарин муаллими ту охирон иштибоҳ аст. ҳар ки ба оташ наздиктар зарараш бештар. баъзе инсонҳои сарватманд фикр мекунанд ки ҳама чиз дар зиндагӣ барои онҳо дастрас аст ва метавонанд ба даст оранд. аз ин рӯ мардуми оддиро ба назар намегиранд. аммо ман фикр мекунам зиндагӣ бо камбудиҳояш зебост ва бойгарии асосӣ ин хушбахтии хонавода аст. мегӯянд пул одамро дигар мекунад, аммо ман мегӯям ки пул ки будани инсонро нишон медиҳад. пул дошта бошӣ, мардум туро мешиносанд, вале бепул бошӣ, ту мардумро мешиносӣ. оромии хонавода аз зан вобаста аст. ашк ҳамон гуфторҳое мебошад ки дил гуфтан наметавонистааст. дар байни забон ва ақл чунин зиддият вуҷуд дорад. ақл чӣ қадаре ки кам шавад, забон ҳамон қадар дароз мешавад. чизеро ки қалб дӯст дорад, чашм зебо мебинад. чунон рафтор кун ки сари падар хам нагардаду ашки модар нарезад. дардҳо рӯзе шифо меёбанд ва фаромӯш мешаванд, аммо ҳамдардон ҳеҷ гоҳ фаромӯш намешаванд. фикри дуюм беҳтарин аз фикри якум. беҳтарин ҷое ки ҳисси оромиш ва хушҳолӣ насибатон мегардад, ин бо волидайн будан аст. битарс аз оне ки сукут кард вақте дилашро шикастӣ. дар вақти беморӣ духтур ёрӣ расонад, дар рӯзи ғам дӯсти хуб. мегӯянд ки вақт ҳама дардро даво мебахшад, аммо ман мегӯям даво намекунад. фақат мо одат мекунем бо он дард зиндагӣ карданро. бо ғами рӯзи гузашта нолидан мисли аз шохи шикаста мева талаб кардан аст. хизмати волидайн то ҳол ҳеҷ касро бадном накардааст. кӯмак ба фақирон то ҳол ҳеҷ касро нодор накардааст. ҷой додан ба пирон то ҳол ҳеҷ касро шарманда накардааст. мансаб ва тобут соҳиб надорад. агар тӯмор даво мешуд, онро дар дорухона мефурӯхтанд. оҳи бетаъсири маро кам магир, ҳар куҷо дудест оташ дар қафояш. муҳаббати ҳақиқӣ ба ду нафар ниёз дорад. духтаре ки чашмаш аз мол сер бошад ва писаре ки чашмаш аз занҳо. ба ҳар ки меҳрубон шудам, фикр кард ки муҳтоҷашам. мардҳо метавонанд бо як зан хушбахт бошанд. падарон орзуи писардор шуданро мекунанд, вале аз писар дида духтарашонро зиёд дӯст медоранд. эй кош калон намешудем. давраи кӯдакӣ аз таҳти дил механдидаму дурӯғ гирья мекардам. ҳоло бошад ҳамааш баръакс шудааст. гирьяҳоямон ҳақиқат дораду хандаҳоямон дурӯғ. беҳтарин давраи зиндагӣ ин кӯдакӣ аст. ин дуньё бисёр аҷиб аст. сахттарин зарбаҳоямонро аз наздиктарин инсонҳое ки дар зиндагиамон ҳастанд мехӯрем. баъзан вақт як сухан метавонад тамоми боварӣ, тамоми меҳру муҳаббатро тамом кунад. пас мувозими ҳарфҳоямон бошем. сукути ман маънои шикастанро надорад. баъзан вақт сукут мекунам, чун медонам ақли ту тавони дарки суханҳои маро надорад. танҳо рӯзи таваллуд ва рӯзи марг иваз карда намешавад. боқимонда ҳама тағйирпазир аст. агар ба пеш медавӣ, ба қафо ҳам нигоҳ кун. ин буд чанд гуфтаи